саадулло сафаров донишҷӯи курси сеюми факултети технологияи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ буда аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе бо ихтироъоти худ иштирок менамояд. Дастгоҳи ихтироъ кардаи ӯ барои муайян кардани ҳолати асаби инсон пешбинӣ шудааст. ӯ аз хурдӣ ба ихтироъкорӣ завқ дорад. То ин дам 5 дастгоҳ ихтироъ кардааст. Ин ҷавони соҳибзавқу боистеъдод таъсиси озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифатро барои навоварон минбари баланди амалишавии орзуҳо мешуморад. пеш аз ҳама миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расондани ҳастам, ки чунин озмунҳову чорабиниҳо барои мо ҷавонон таъсис доданд, ки ин озмун барои мост ва ҳар кас ки шавқу раҳбати зиёд дорад омада дар ин озмун иштирок кунад. ихтироъоти ман дастгоҳ барои муайян намудани ҳолати асабонии инсон, барои кори духтурон, яъне ки кори табибонро осон намудан, ки дар бораи системаи асаби инсон муайян мекунад, ки дар кадом ҳолат қарор доштани асаби инсонро. ман аз хурдӣ ба ихтироъкорӣ завқу ҳавас доштам ва ба ин орзу ҳаваси худ идома дода истодам. гуфта метавонам, ки ин дастгоҳ бениҳоят кори табибонро осон мекунад. инро худи бемор ҳам мустақилона истифода бурда метавонад. дар маросими кушодашавии даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шуъбаи маориф, олимону донишмандон, ҳайати ҳакамон ва иштирокчиён, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯён ва қишрҳои гуногуни ҷомеа ширкат варзиданд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола бо мақсади амалисозии 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ ва сенамудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ баргузор мегардад. дар асоси амри президент ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат имрӯз озмун бо иштироки зиёда аз 600 нафар хонандагон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсею гимназия ва донишгоҳ донишкадаҳо, инчунин намояндагони касб кори гуногун баргузор карда шуда истодааст. аъзои ҳакамон аз ҳисоби номзадони илм, профессорон ва намояндагони академияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардидааст, ки барои объективона баҳогузорӣ намудан ба ҳар як холи ба ҳар як яъне ки маҳорати хонанда ё ин ки донишҷӯ ё ин ки корманди касб кори гуногун баҳои объективӣ монанд, мо аз ҳисоби мутахассисони бо таҷриба аъзои ҳакамонро таъсис додем. барои иштирок дар озмуни илм фуруғи маърифат бисёр ҳам бо як ҳаваси баланд хонандагон иштирок карда истоданд ва мо боварӣ гуфта метавонем, ки дар даврҳои дигари озмун намояндагон аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия математика, физика, астрономия, химия, биология, география, технологияи иттилоотӣ ва ихтироъкориву навоварӣ доир карда мешавад. тавре ки масъулон иттилоъ доданд, дар асоси низомнома озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз 4 давр иборат буда, аз моҳи апрел то нимаи дуюми моҳи ноябр гузаронда мешавад. дастгоҳи ихтироъкардаи ман дастгоҳ барои сарчи намудани ниҳоли пахта мебошад, ки зарурати ихтироъ намудани ин дастгоҳи мо дар он аст, ки пахта ҳамчун тиллои сафед дар ҷаҳон лакай маърифӣ шудааст. ин дастгоҳ барои баланд бардоштани ҳосилнокии зурати пахта яке аз самҳои асосии худро мегузорад, ки бе сарчин накардани ниҳоли пахта нашрунamo намекунад, пахта ҳосили хуб намедиҳад. ин қисми асосии дастгоҳ мебошад. дар дастгоҳ бо мо генератор пайваст мекунем. истифода мешавад дар культиваторе ки дар раванди байни қаторҳо гулу шонагирии ниҳоли пахта гузаронда мешавад, яъне шамол медиҳад, ки ниҳоли пахта гулу шонаи пахта нарезад. мо дар ҳамин як раванди кор
ду амалро иҷро мекунем. ҳам мулоим кардани ниҳоли пахта, ҳам шамол додани дар вақти гулӯшона ва дар ҳамин раванд бе ягон масрафи маблағи зиёдатӣ мо сарчин кардани ниҳоли пахтаро ба роҳ мондаем. ин дастгоҳи мо дар 1 соат 1 гектара сарчин мекунад ки ин барои 1 гектар ниҳоли пахтара сарчин кардан бо истифода аз даст бо иштироки инсон 6 инсон лозим аст ки дар 1 соат 1 гектар пахтара сарчин кунад. бартарии нисбат ин дастгоҳ аз инсон дар он аст ки дар ҳолати инсон сарчин мекунад бо ниҳолҳои пахта аз қисми бараш аз дигар қисмош бароварданаш мумкин аст. яъне дар ду раванд иҷро мекунад бо иштироки инсон ду раванд ду марҳиларо дар бар мегирад. ин дастгоҳи мо дастгоҳе аст ки бо истифодаи разряди барқӣ сари яъне раванди сарчинкунии ниҳоли пахтара сари ҳамун қисми болои пахтара месӯзонад. ҳамун қисми болои пахта я нушонамо намегирад. қисми ғӯзапӯяи ҳам пахта васеъ мешаваду яъне гулӯшонаи пахта зиёд мешавад. яъне нашъунамо дар зироати пахта мешавад, яъне дар буташ не. нашъунамо дар зироати пахта мешавад ки ин ба самар ҳосилнокӣ яъне зироати пахта хеле фоидаи калон дорад. пас аз маросими кушодашавии даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар ноҳияи исмоили сомонӣ сабқатҳои зеҳнӣ дар синфхонаҳои барҳаво шурӯъ гардид. довталабон хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи исмоили сомонӣ аз рӯи номинатсияҳо байни ҳам сабқати зеҳнӣ мекунанд. طبق طلبات آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت، دانش و استعداد اشتراکچیان از روی دانش‌های نظریوی دانستن قانون و قاعده‌ها، تئورم و اکسیوم‌ها، نظریه‌ها، فهمانیدن ماهیت حادثه‌های طبیعت، حل مسائل عملی و کارهای آزمایشی، اینچنین نمایش دستاوردهای علمی و نوآوری‌ها معین کرده می‌شود. یک شخص تنها در یک نامیناسیا اشتراک کرده می‌تواند. من میناداری خود را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم معالی رحمان میرسانم که در جمهوری ما چنین آزمون‌های جمهوری را تشکیل داده‌اند. خصوصا ما خوانندگان امروز در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت اشتراک نموده می‌خواهیم لایحه ایجاد کرده خود را پیشکش نماییم برای آنکه این لایحه که ما ایجاد نمودیم حالا در مؤسسه‌ها پیشکش نشده است اگر به همگان معقول شود، یعنی اگر آنها خواهند می‌توانیم لایحه ایجاد کرده خود را که نامش ضرب عددها در سیستم کوردیناتی میباشد در مؤسسه‌ها پیشکش نماییم. این یکی از پیشروی‌ها در جمهوری ما میباشد. اختراعاتی که ما امروز پیشنهاد می‌نمایم این شمع خوشبوی طبیعی بوده از موم زنبور حاصل و رسانه‌های شفابخش تاجیکستان عزیزمان تیار می‌گردند و اینچنین باز شمع‌های ما داریم که آنها از موم کاکائو، موم سویا، رسانه سویا و خوشبوی کننده‌های برندهای جهانی یعنی تیار کرده می‌شوند. خب اختراعاتی که ما داریم اختراعات شمعی که از موم زنبور عسل تیار می‌گردد اولین در جمهوری و در مقیاس یعنی که آسیای مرکزی و عموما در جهان یکم بار به قید گرفته شده است و دیگر شمع‌هایی که ما تیار می‌کنیم از سویا از موم کاکائو تیار می‌کنیم یک اولین شده در تاجیکستان یعنی اختراع کرده می‌شوند. هنگام فروزان نمودن شما یعنی که کمتر شمعتون چپه می‌گیرید تا اینکه به دستتون یعنی ضرر نرسد و به همین طرز یعنی که اون رو گریان میکنید و وقتی که آهسته آهسته یعنی که مومی ما آب شدن میگیرد آرامانه یعنی که صدا میکند رنگ صدایی که ما در آتشدان یعنی که آتش میاندازیم. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар ноҳияи исмоили сомонии пойтахт давоми 3 рӯз идома намуда, дар рӯзи аввал хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна, дар рӯзи дуюм муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо аз рӯи ихтисос ва дар рӯзи сеюм калонсолон ва кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи исмоили сомонӣ иштирок менамоянд. муҳиддини муҳаммад довуд, меҳровари истам, рустам набизода, душанбе, хабар.